ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамшаҳрон, ҳамватанон. Мо дар радиои мавҷҳои Америка, радиои самарқандиён, имрӯз 28 июни соли 2025 рӯзи шанбе, мо дар студияи радиои AM 860 дар шаҳри Филаделфия ва дар студияи мо ман Далер Хамидов. Мо шуморо ёд кардем дӯстони азиз, ҳамшаҳрон. имрӯза меҳмони мо ошпази машҳури самарқандӣ ки дар шаҳри Филаделфия меҳнат мекунанд, Меҳроҷ Лутфиев. Хуш омадед. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Хуш омадед Меҳроҷ дар студияи радиои Самарқандиён, садои Самарқандиён, AM 860 шаҳри Филаделфия. Дӯстони азиз, мувофиқи анъана дар аввал рӯйдодҳо ва навигариҳои Америкаро мо гуфта мегузарем. ҳафтаи гузашта ҳамшаҳрон, як ҳамшаҳри мо дар шаҳри Филаделфия солҳо, як 10-12 сол меҳнат карда ватан ба баргаштагии инсони як хоксор Ҳасанакем Нуриддинов зодрӯзашона ҷашн кардем. Ҳасанака, албатта мо шумо бо зодрӯзатон табрик менамоем. умри дароз, ризқи фароз, саломатӣ металабем. чӣ ният кардагӣ бошед, ниятатон барасед. Акаи Ҳасан дар шаҳри Самарқанд инка зиндагонӣ мекунанд. дӯстони азиз, дирӯз рӯзи кормандони матбуот ва васоити ахбори дар Ӯзбекистон буд ки ин рӯз барои ҳамватанон фархунда ва муборакбод мегӯем. дӯстони азиз, албатта дар Америка ҳам моҳон соҳибҳои қалами ҳақиқат, шаъну адолат дорем. якчанди онҳо ки дар ҳаминҷа зиндагонӣ мекунанд дар шаҳри Филаделфия, ки номҳои онҳоро мон гуфтана лозим меёбем. инҳо албатта соҳибқаламоне ки Масуда Урдашева, Баҳодур Қудратов, Баҳодур Шаропов, Озод Солиев, Элеонора Билалова, Меҳрибон Бозорова, Ҷавоҳир Юлдошев ва Сафарали Ҳасан. ҳар якти шумоон ба рӯзи кормандони матбуот ва васоити ахбор муборакбод мегӯем. қаламатон аз инам тезтар бояд. дӯстони азиз, дар ҳамин рӯзҳо мо дар шаҳри Самарқанд ҷашн гирифтани 35-ум солгарди рӯзномаи Овози Самарқанд рӯй дода истодааст. албатта аз номи ҳамшаҳрон ки дар Филаделфия ва дар Амрико истиқомат мекунанд, мо он ҳар якти шумоёнро бо ин рӯз муборакбод мегӯем. ин газета рамзи сулҳ ва дӯстии халқҳои Ӯзбекистон мебошад. бояд мо як пешниҳод дошта будем ки чандин солҳо ҳамина гуфта меоем ки бояд мо дар шаҳри Филаделфия дар Амрико як мухбирхонаи ин газетаро кушоему аз ҳаёти самарқандиён дар шаҳри Самарқанд, дар шаҳри Филаделфия маълум карда равем. ҳамин пешниҳоди моро сармуҳаррири Овози Самарқанд акаи Баҳодур Раҳмонов дида бурону мо он як бо тантана ҳамин мухбирхона дар шаҳри Филаделфия кушоем. мувофиқи мақсад мешуд гуфта фикр мекунем ки чандин як пешниҳодҳо карда якдигарӣ ба дастгирии обунаи газета ҳаёти самарқандиёни дар Америка зиндагонӣ мекардагӣ навигарҳоя гуфта мерафтем. дӯстони азиз, мана анакнун мо бармегардем. мо дар студияи садои Самарқандиён дар шаҳри Филаделфия. боз як бор ман шумо мегӯям, меҳмони мо ошпази машҳури самарқандӣ ки ҳоло дар Филаделфия зиндагонӣ мекунанд, Меҳроҷ Лутфиев. акаи Меҳроҷ, як моҳона радиошунавандагони мо чандин саволҳо мо равон карданд ки мо барои шумо ҳамин якумаш ки ман шумо мегӯям ки бо интизорӣ мо нигоҳ карда шидем ҳамин интервю бо шумо ки чандин як садҳо ҳамватони мо ки дар Филаделфия зиндагонӣ мекунанд илтимос карданд ки акаи Меҳроҷа як интервю кунем, як фаҳмем. якта чиз аст, ошпазо бисёр акаи Меҳроҷ дар Самарқанд, дар Филаделфия бисёр ошпазо, лекин шумо ошпази каллапочаи ошпазош 1000 кас, як кас, ду кас бояд. барои ҳамин чӣ хел шуд ки шумо айнан ҳамин каллапочаи ошпаза шуда мондед? амайдагимо калон шудем дар ҳамин вайба каллапочаба амакамо кади худо раҳмати амакамо кади кор кардем. ҳамин касби каллапочая ки ёд дод шумо ба? ҳабдаба будем мо. ҳабдаба будед ёд гирифтагитон ба?
ҳамин касба ин худаша сиру асророҳаш аст каллапочапазия ин бисёр як меҳнати мушкили як баъзеҳо осон гуфта хаёл фикр мекунанд ки кӣ ёд дод ҳамин касба шумо ба Умма ин касба амакамон ёд додам. амакатон ёд доданд То ҳоле якта каллапоча не дигар алпотоям муктем. ман ҳамин як тасаввур кунам ки меҳроҷ лутфиев гуфтаги инсон ба дунё омадан мактаб ба дар омадан хондану 17 ба дар омада якдан ҳамин хелин як ғоя аз ҷо омад ки ман каллапочачӣ мешавам гуфтагӣ дигар касб не барои чӣ ки ошпалавчӣ не ё шашликчӣ не чӣ хел ба шумо каллапочачӣ ба дил мондед Акун дил намондем майдагиму ба амакам кита гаштам қатешону ҳамин дар омада рафтем корба ҳамин худатон ба ҳамин маъқул шуд мана ҳаминҷа Америка омдаги ошпазо касби худашона сиру асророша аз дигаро рус мекунанд ки якдигарба ёд надодем гуфта шумо чӣ хел мана ҳамин касбатона дигароба ёд доданд як шогирд бировардед ми ҳамҷаба Самарқанд ба чӣ бо шогирд вайкада амак бачаум вайкада амак бачаем буд ваям шогирд када шуро када вайкада омдик инҷа биям окем кади мудиашон кор кайсен як шогирд ягала шогирд мӯл акаи мероҷ якта чиза мо дида омдем ки мана ҳамин чандин солҳо дар Америка ҳамин каллапоча мепухтагиё бисёр як 7-8 мон медонем лекин ҳамин каллапочаям худаша сираш будааст пухтанаша ҳамин ҳамоноя пухшудаги каллапочаеш бисёри одамо ман каллапочая метавонам мегӯну лекин дар ҳақиқат дигар чиз мебурад аз они шумо ҳам ту вая оби шӯрбош соф тиниқ дарунаш менамидагӣ гӯштош милоим ҳамина сираш чӣ ба сираш тозагӣ ба дака ҷудоам тоза када ҳамин мертедага ҳама вақт зӯрмушт тозагӣ аслан тозагӣ сои маҳсулоти нағза китанда корака маҳсулота мана баъзи самарқандиҳо пурсиданд ки маҳсулоти Самарқанду Америкая фарқаш ҳаст гуфта фарқаш ҳастми гӯшташ ба фарқаш ҳаст дигар чизош ба почеш ба каллеш ба Самарқанд ба аймон 7 соата пазадага инҷа ба 3.5 соат ба уже тайёр каллапоча 3.5 соат ба тайёр 3.5 соат ба тайёр мешуд 7 соат мепазад барои чӣ ҳам хел гӯшташ ҳастан ҳамин дору кику гайрака амба гӯшташон вай ҷудо милоим гӯшти ино милоим тез мепазад ҳам ба 3.5 соат ба тоза кадаги тайёр анашнас кораш камтар худаш каллапоча ин як таоми аз замонҳои қадим омадагӣ ин таом аз чӣ иборат аст даруни ҳамин каллапоча гуфтагӣ хӯрок ба чиҳо медарод дарунашба ака ҳамааш ҳастан ҳамин ишкамбаю ҳасиб зубону каллаю почаю ҳамин ҷудоам калореш ҷудоам бахват ҳар ки бардошта наметавонад ино калореш бахват ҷудоам ҳамин таома хӯрдагеш чӣ фоида мебиёрад инсонба фоидаи ҷудоам калон ака манам желудкабам ҷудоам фоидааш аст ина организм ба мен даст шикастагӣ мен поча шикастагӣ бошад агар ҷудоам ин фоидаи ҷудоам калон устухоная бахват мекунад связки ҷудоам аст аз барои ҳамон ин чиза вақташки хӯрдам накор организми одамо ҷудоам фоидааш калон мӯли одамо намедонанд ин чиза гӯш ҳаст мегӯн ин ҳаст гӯш ҳастми ҳақиқатан не ман гӯша нафаҳмидем шумо чанд сол оза ҳамин кор кардӣ ҳам уже 20 сол зиёд 20 сол зиёд фақат каллапоча 26 сол 27 сол шуд уже ҳамин оили худатон баям ёд додед ме ҳамин фарзандо ба каллапочапазия як кеп салом мекунад қатем ёд дойсем ёд гирифтагӣ яъне ки дӯстони азиз ман пеш аз ҳамин интервюи дар радио як камтар дидам ки каллапочая фоиданокаш ҳамин будааст ки коллагенаш будааст глюкозаминкати хандроитинаш будааст каллапочая
як рӯз мо дӯстони азиз ҳамин акаи Меҳроҷ кати каллапоча вақтие ки пухта истодагишон ба як профессори университети амрикоӣ духтури калон медарону мегӯянд ки забони англисиба ман шунидам ки шумо дар ҳамин ҷо каллапоча пухсед. Бале, каллапоча пухсем. Аз ки ҷо фаҳмидед? Рекламатонро дида мондам, омадам. Марамад, шумо фаҳмидагеми каллапоча барои чӣ шумо пурсисед? Гуфтагем ба он кас гуфтанд ки каллапоча ин хондроитин ва глюкозамини табиӣ. Ин гуфтанд моҳон ҳамин сол амрикоиҳо донам надонам аз магазинҳои моҳон рафта ҳамина витаминаша мехаранд. Вай витамин анчекак таъсири кимиёвия дидагӣ. Барои ҳамун вай органик нест, лекин каллапоча ин аз табиат органик пайдо шудагӣ хондроитину глюкозамин ин одама устухонаша бақват кардан ба фоидаи калон. гуфта ҳамин гапа моҳон ба гуфтагӣ буданд. моҳон ҳамунҷа ба ҳамин Америкая медитсиная профессораш ҳамин гапа медонистагиашона фаҳмида ҳайрон шудагӣ будем ки ҳақиқатан Меҳроҷ моҳон дида истоисем ки шумо клиентатон нафақат аз ҳамин на ин ки аз